дуруд. ахбори радиои тоҷикистон аз пешниҳоди шумо. дар студия мафтуна холмадзода. сархати хабарҳо. баргузории ҷаласаи якуми шӯрои назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба рушди иқтисодии рақамӣ. баррасии хатарҳои нави ҳавоӣ байни ҷумҳурии тоҷикистон ва кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил. сатҳи хушунат алайҳи кормандони башардӯстона ба рекорди нав расидааст. ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи ахбори радиои тоҷикистон. имрӯз таҳти раёсати президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат раиси шӯрои назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба рушди иқтисодии рақамӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷаласаи якуми шӯро баргузор гардид. дар кори ҷаласа аъзои шӯро ва роҳбарону намояндагони вазорату идораҳои дахлдор иштирок намуданд. дар ҷаласа масъалаҳои вобаста ба самтҳои афзалиянок ва тадбирҳои амалисозии барномаи миёнамуҳлати рушди иқтисодии рақамӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 инчунин пешниҳоди масъалаи рақамикунонии пурраи хизматрасониҳои давлатӣ ва ҳамгирои махзанҳои маълумот мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. сарвари давлат иброз доштанд, ки рақамикунонӣ бояд пеш аз ҳама ба беҳтар гардидани зиндагии мардум, сарфаи вақти шаҳрвандону соҳибкорон, кам шудани хароҷоти иловагӣ, шаффофияти идоракунӣ ва афзоиши рақобатнокии иқтисоди миллӣ хизмат намояд. зимни муҳокима таъкид гардид, ки ҳар як пешниҳоди марбут ба рақамикунонӣ бояд ба натиҷаи мушаххас, муҳлати иҷро, манбаи маблағгузорӣ ва масъулияти роҳбарон пайваст карда шавад. барои солҳои 2027-2030 ҳадафҳои салона ва натиҷаи ниҳоӣ муайян гардида, аз таҳияи чорабиниҳои такрорӣ ва маблағгузории лоиҳаҳои беасос пешгирӣ карда шавад. таъкид гардид, ки роҳбарон барои ҳамгирои низомҳо, сифати маълумот, содагардонии хизматрасониҳо, истифодаи самараноки маблағ ва натиҷаҳои воқеии лоиҳаҳои рақамӣ масъулияти шахсӣ доранд. имрӯз дар шаҳри Москва ҷаласаи кории Кумитаи байнидавлатии авиатсионӣ баргузор гардид, ки дар он директори агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳабибуллоҳ Назарзода иштирок намуд. дар ҷаласа масъалаҳои муҳими соҳаи авиатсияи гражданӣ, аз ҷумла кушодани хатсайрҳои нави ҳавоӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил баррасӣ гардид. бояд гуфт, ки аз 1 январи соли 2026 ҷумҳурии Тоҷикистон ба иҷрои вазифаи раисии шӯро оид ба авиатсия ва истифодаи фазои ҳавоии иттиҳоди давлатҳои мустақил шурӯъ намуд. тозаву озода нигоҳ доштани кӯчаву маҳал ва муҳити зист вазифаи ҳар як шаҳрванди мамлакат ба ҳисоб меравад. бо ин мақсад ҳамарӯза аз ҷониби масъулин кӯчаву хиёбонҳо ва гулгашту майдонҳои ҳудуди шаҳри Душанбе тозаву озода карда мешавад. аммо мутаассифона баъзе аз сокинон ва меҳмонони пойтахт ҳангоми сайру гашт дар боғу гулгаштҳо пардохҳои худро дар роҳрав ва рӯи гулҳои шинонидашуда мепартоянд, ки ин ҳолат ба муҳит ва экологияи шаҳр таъсири манфии худро мерасонад. дар ин хусус ҳамкорамон Муҷиддини Сайфиддин гузориш медиҳад. тозаву озода нигоҳ доштани муҳити зист яке аз рисолати асосии инсонӣ маҳсуб ёфта, маданияти шахсро муайян мекунад. яке аз шартҳои муҳими зиндагии солим ва ҷомеаи обод ин тозаву озода нигоҳ доштани муҳити зист ба шумор меравад. муҳити атрофи мо инъикосгари муносибати инсон ба табиат ва фарҳанги ост. сараёсати ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Душанбе ҳамчун як мақомоти назоратӣ дар самти амалишавии қонунгузориҳои ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Душанбе фаъолияти худро ҷоннок намуда барои тозаву озода нигоҳ доштани шаҳри Душанбе корҳои назоратиро рӯз то рӯз пурзур намуда истодааст. ҳар қадаре ки ба тозагӣ ва ободии муҳити зист масъулиятшиносона муносибат кунем, ҳамон қадар барои худ ва дигарон шароити хуби зиндагӣ фароҳам месозем. сокинон марҳамат биёянд, тамошо кунанд, сайр кунанд. хаб барои тозагиро риоя кардан дар кор, барои ки мисол мо меҳнат мекунем, дарахтҳоро нигоҳубин мекунем, дарахтҳоро нашкананд, мисол кӯдакҳошонам эҳтиёт кунанд, вай накунанд. ҳама ҷоя ҳамин вае ки мехӯранд, мисол напартоянд ҳар тараф. қутиҳои партов ҳаста, дар қутиҳои партофта раванд. мутаассифона ҳанӯз ҳам ҳолатҳое ба назар мерасанд, ки бархе аз шаҳрвандон партовҳоро дар ҷойҳои номуайян партофта ба тозагии кӯчаю маҳалла ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ беэътиноӣ мекунанд, ки ин ба саломатии инсон ва ҳолати экологӣ низ таъсири манфӣ мерасонад. хоҳиш мекунем, ки дар ин боғ вақти сайру гашт мекунам, дар маъни мусулҳое ки дар заминанд, онҳоро илтимос мекунем дар қутиҳои партовгоҳ партоянд.
дарахтҳоро нигоҳ кунам, ба болои заминҳои газон нагардам, поймол накунам, гулхорро нашканам. аз ҳамин сокинон ҳаминро хоҳиш дорам. дар ниҳоят тозагӣ ва ҳифзи муҳити зист вазифаи танҳо як ниҳод ё гурӯҳи алоҳида нест, балки масъулияти ҳар як шаҳрванд мебошад. агар ҳар яки мо дар ин самт масъулиятшинос бошем, метавонем муҳити солим, зебо ва ободро барои имрӯз ва наслҳои оянда нигоҳ дорем. пахта яке аз зироатҳои муҳими кишоварзӣ дар рушди иқтисодиёти вилояти Хатлон нақши назаррас дошта, ҳар сол бо фарорасидани мавсими ҷамъоварӣ саҳроҳо ба майдони меҳнати пурҷӯшу хурӯши деҳқонон табдил меёбанд. идомаи мавзӯъ дар пешниҳоди ҳамкорамон Манучер Ҳасанов. кишоварзони шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтар, ки аз оғози фасли баҳор то ин вақт барои парвариш ва нигоҳубини пахта заҳмат кашиданд, ба ҷамъоварӣ ҳосил оғоз намуда, талош доранд онро дар муҳлатҳои муайян ва бо сифати баланд ҷамъоварӣ намоянд. ҷамъоварии пахта аввалин шуда дар институти зироаткории вилояти Хатлон оғоз гардид. иттилоъ дода шуд, ки имсол олимону кишоварзони филиали мазкур дар масоҳати 93 гектар пахта киш намуда буданд. ғӯзаҳои шукуфону сафедгашта гувоҳ аз фаровонии ҳосил медиҳад. дар майдони 10 гектар кишти пахтаи зери плёнка гузарондем, ки ин кишт 28 марти соли 2026 киш шудагӣ аст, ки мана ҳозир дар ҷараёни чиниши пахтаем, ки пахта қариб 80% пухта расидааст. ин нави ватани худамон нави Тоҷикистон мебошад, ки пахта 80% пахта шукуфта, мана имрӯз ба чиниши пахта шурӯъ мекунем. масъулини вилояти Хатлон зимни суҳбат бо олимон ва кишоварзон ба масъалаи истифодаи самараноки замин, риояи қатъии қоидаҳои агротехникӣ, нигоҳубини дурусти кишзор ва ташкили саривақтии корҳои ҷамъоварии ҳосил таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. пахтакорони шаҳри бохтар мақсад гузоштанд, ки аз майдони 200 гектар 500 тонна ҳосил ҷамъоварӣ намоянд. кишоварзони шаҳри бохтар дар майдони 511 гектар зироатҳои кишоварзӣ киш карданд, ки аз он була дар майдони 200 гектар пахта, ки аз он 50 гектар зери плёнка мебошад. солҳои охир таваҷҷӯҳ ба кишти зери плёнка бештар гардидааст. имсол дар вилояти Хатлон дар масоҳати 32200 гектар усули зери плёнка ба роҳ монда шуд, ки ҳосили он рӯзҳои наздик ҷамъоварӣ мегардад. созмони милали муттаҳид имрӯз дар рӯзи ҷаҳонии башардӯстона эълом кард, ки соли 2025 сатҳи хушунат алайҳи кормандони башардӯстона ба рекорди нав расидааст. тибқи маълумоти созмони милали муттаҳид соли гузашта дар ҷаҳон беш аз 300 корманди башардӯстона кушта шуданд. аксари қурбониён кормандони маҳаллӣ буданд, ки ба аҳолии худ дар минтақаҳои буҳронӣ кӯмак мерасониданд. шарҳи бештар дар пешниҳоди ҳамкорамон Равшани Асадулло. созмони милали муттаҳид аз афзоиши бесобиқаи хушунат алайҳи кормандони башардӯстона изҳори нигаронӣ кардааст, навиштааст агентии иттилоъоти Анадолу. тибқи маълумоти созмони милали муттаҳид соли 2025 дар 21 кишвари ҷаҳон на кам аз 326 корманди башардӯстона ҳангоми иҷрои вазифаҳои худ кушта шуданд. бо ин шумора кормандони башардӯстонаи кушташуда дар 3 соли охир аз 1010 нафар гузаштааст. аксари онҳо кормандони маҳаллӣ мебошанд, ки дар минтақаҳои буҳронӣ ба аҳолии осебпазири ғизо, об, дорувори ва дигар кӯмакҳои зарурӣ мерасониданд. бино ба маълумоти созмони милали муттаҳид, минтақаҳои ишғолшудаи Фаластин, Судон, Судони ҷанубӣ, Украина ва Ҷумҳурии Демократии Конго аз ҷумлаи ҷойҳое мебошанд, ки кормандони башардӯстона бештар ба хатар рӯбарӯ мешаванд. тибқи гузориши хабаргузории Reuters, танҳо дар Ғазза ва соҳили ғарбии дарёи Урдун дар 3 соли охир беш аз 570 корманди башардӯстона кушта шуданд, ки аз онҳо 388 нафараш корманди созмони милали муттаҳид буданд. ин созмон гуфтааст, ки кормандони башардӯстона на танҳо бо ҳамлаҳои мусаллаҳона, балки бо боздошт, рабудан, таҳдид ва маҳдуд шудани дастрасӣ ба минтақаҳои ниёзманд низ рӯбарӯ мешаванд. ин вазъ расонидани ғизо, дору ва дигар кӯмакҳои ҳаётан муҳимро барои миллионҳо нафар мушкилтар мекунад. ин созмон таъкид мекунад, ки кормандони башардӯстона тибқи қонунҳои байналмилалӣ бояд ҳифз шаванд ва ҳеҷ як ҷониб набояд онҳоро ҳадафи ҳамла қарор диҳанд.
бо вуҷуди ин онҳо на танҳо кушта ё захмӣ мешаванд, балки мавриди рабудан, боздошт ва таҳдид низ қарор мегиранд. Созмони Милали Муттаҳид ҳушдор медиҳад, ки афзоиши ҳамлаҳо ба кормандони башардӯстона мустақиман ба миллионҳо нафар таъсир мерасонад, ки ба кӯмаки байналмилалӣ ниёз доранд. Созмони Милали Муттаҳид аз кишварҳо ва ҷонибҳои даргири низоъҳо даъват кардааст, ки ҳуқуқи байналмилалии башардӯстона риоя шуда барои ҳамла ба кормандони ёрирасон масъулият ва ҷавобгарӣ таъин гардад, навиштааст агентии иттилоотии Анадолу. طبق اطلاع رسانه‌های خبرگزاری روز جهانی بشردوستانه تاریخی تلخ دارد. 19 آگوست سال 2003 در نزدیک قرارگاه سازمان ملل متحد در مهمانخانه کانال بغداد ترکش ماشین بمبگذاری شده رخ داده بود. در نتیجه 22 نفر از جمله نماینده مخصوص دبیر کل سازمان ملل متحد در عراق کشته شدند و بیش از 100 نفر زخمی شدند. پس از این فاجعه 19 آگوست همچون روز جهانی بشردوستانه معین گردید. این روز به خاطر کارمندان تجلیل می شود که جان خود را برای کمک به آدمان گرفتار جنگ، آفت‌های طبیعی و دیگر بحران‌ها فدا کردند. امروز 19 آگوست این روز در حال تجلیل می شود که آمار نوی سازمان ملل متحد بار دیگر نشان می‌دهد که برای کارمندان بشردوستانه جهان تا حال جای امن نیست. سازمان ملل متحد تاکید می‌کند که حمایت آنها نه تنها وظیفه اخلاقی بلکه عهده‌داری بین‌المللی نیز میباشد. انجام برنامه اخباری رادیوی تاجیکستان.